бахшида ба рӯзи модарон иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода дар чорабинии идунаи маорифҷони шаҳр ки дар муассисаи давлатии мактаб барои хонандагони болаёқат баргузор гардид ширкат варзида бонувони соҳаи маорифро бо рӯзи модар табрик намуд. Фирдавс Шарифзода зимни суханронии худ аз нақшу эътибор ва мақоми зан дар ҷомеа баён намуда гуфт ки зан модар ба мисли баҳори пурнакҳату муаттар таҷассумгари фардои обод буда бо нияту орзуҳои нек фарзанди худро ба камол мерасонад ва ӯро дар роҳи хизмат ба халқу ватан ҳидоятгару насиҳатгар мебошад. шахс нахустин дарси одамияту худшиносиро аз модар меомӯзад ва тавассути суханони пурҳикмати ӯ соҳиби маърифат мегардад. бинобар ин аввалин омӯзгори беминнати инсон модар буда ба фарзанд на танҳо сухан гуфтанро меомӯзад, балки беҳтарин амалу рафтор ва адабу хислатҳои ҳамидаро дар зеҳну шуъури ӯ тарбият мекунад. зан модар мураббии аҳли башар ва устоди нахустини ҳар як инсон мебошад. аз ин лиҳоз пост доштани иззату эҳтироми модар ва арҷ гузоштан ба мақому манзилати ӯ қарзи муқаддаси ҳар як инсон буда подоши заҳмату бедорхобиҳои модар рафтори шоиста ва фазилатҳои неки ҳар як фарди солимфикр ва бонамду номус аст. иҷрокунандаи раиси шаҳр иброз дошт ки имрӯз бонувон дар зинаҳои гуногуни ҳамаи мақомотҳои ҳокимият ва иттиҳодаҳои ҷамъиятӣ фаъолият намуда дар пешрафти соҳаҳои гуногуни ҳаёти ҷомеа саҳми арзандаи худро мегузоранд. ҳамчунин таъкид дошт ки бо шарофати сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри баланд бардоштани мақому манзилат ва мавқею мартабаи занону бонувон дар ҷомеа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуда имрӯз дар ҷомеа зан модар мавқеи хосаро касб намудааст. ҳамчунин таъкид шуд ки мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд низ фаъол гардонии нақши занону бонувонро дар ҳаёти иқтисодиву иҷтимоӣ ва сиёсиву фарҳангии шаҳр дар фаъолияти доимии хеш қарор дода минбаъд низ баҳри фароҳам овардани шароити мусоид тадбирҳои заруриро роҳандозӣ менамояд. лозим ба ёдоварист ки садҳо занони фаъолу пешқадами Хуҷандро ҳам метавон дар арсаи сиёсат ва ҳам дар самтҳои иқтисодиёту иҷтимоиёт ном бурд ки дар қатори кулли бонувони мамлакат ва мардуми сарбаланди кишварамон бо заҳмати худ дар рушди ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқ болоравии маънавият авҷи корҳои ободонӣ ва дар маҷмӯъ пешбурди кулли паҳлӯҳои ҳаёти ҷамъиятӣ шукуфоии тоҷикистони азиз саҳми сазовор гузошта ҷонибдори сиёсати пешгирифтаи ҳукумати мамлакат ва сарвари давлат будани худро собит месозанд. имрӯз дар мактаби болаёқати шаҳри Хуҷанд чорабинӣ бахшида ба рӯзи модар гузашта истодааст ки хеле бо шукӯҳи баланд баргузор гарда истодааст. мо ҳама хеле хурсанд мебошем ва дар оянда ҳаракат мекунем ки насли наврасро дар рӯҳӣ ва тандурустӣ тарбия намоем. иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода бо як қатор собиқадорон ва бонувони фаъол сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуд. дастагули меҳру муҳаббат иборат аз шеъру суруд ва таронаҳои сурурбахш таби ҳозиринро болида гардонид. гузориши Саид Мухтори Саид Анвар барои барномаи иттилоотии Хабар.